нимаи дуюми рӯзи 31 май бо иштироки сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода, дабири кулли созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ Селеста Сауло, роҳбарони ҳайъатҳо ва таҳлилгарону коршиносон ҷаласаи ҷамъбастии нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. Намояндагони форум ва сессияҳои мавзӯӣ, ки давоми 3 рӯз доир шуданд, бо натиҷагирӣ хулосаю паёмҳои ҷаласаю сессияҳоро ба самъи ҳозирин расониданд. Ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қабули соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид муҳиму саривақтӣ ва ба нафъи башарият арзёбӣ шуд. гуфта шуд, ки натиҷаҳои ин конфронс талошҳоро барои қабули тадбирҳои фаврӣ ҷиҳати ҳалли ин мушкили муҳим боз ҳам тақвият мебахшад. таъкид гардид, ки баргузории ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ бо иштироки доираи васеъи ҳайъатҳои ҳукуматҳо, роҳбарону намояндагони созмонҳои ҷаҳонӣ ва коршиносону таҳлилгарон имкон фароҳам овард, ки ҷомеаи ҷаҳон паҳлӯҳои гуногуни мавзӯи обшавии пиряхҳо, аҳамияти ин сарватҳои табиатро барои ҳаёти инсоният дар рӯи замин ва роҳҳои пешгирии обшавии пиряхҳоро мавриди таҳлилу омӯзиши ҳамаҷониба қарор диҳанд. пас аз ҷаласаи ҷамъбастӣ, маросими қабули санадҳои ниҳоии конфронс, эъломияи душанбе, ҳисоботи ҳамраисон ва муроҷиатномаи душанбе баргузор гардид. бо ҳамин нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба анҷом расид. сипас бо иштироки доираи васеъи намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷи кишвар нишасти матбуотӣ баргузор гардид, ки зимни он сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дабири кулли созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ Селеста Сауло изҳорот доданд.